یک سال شده برادر من نفهمیدم گپیتره. با فکرم که سرتیفیکات نه و پاسپورت دسترس میکنی در حالت واکسن نگذراندن تن کسانی حقوقهای روسیه را ویران کردگی نمیتونه گرفته گراجدانستوی روسیه را. آیا میخواهی ریش خود را زیاد نمایی یا میخواهی موی سر از ریختن ماند یا میخواهی داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا میخواهی خود را فربه یا خراب کنی پس به شما صاف سودا را توصیه میدهیم. و یا شخصان میخواهند حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه با صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دستافک نیز کرده میشوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریستیجی مراجعت کنید، تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Соргон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо оиди маркази муҳоҷират дар Федератсияи Россия Москва ҷадвали нав пешниҳод кард баҳри шаҳрвандони хориҷӣ. мо дар ҳамин бора камтар ба шумо мефаҳмонем, дар идомаи суҳбат ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. Ва пеш аз шурӯъ кардани барнома ба шумо иди Рамазона муборакбод мегӯм бародарои азиз ва худованд кунад ки то солҳои дигар мо шумо зинда ва саломат бошем. Маркази нави муҳоҷирати Москав аз рӯи ҷадвали нав ба кор шурӯъ кард. Дар кадом рӯзҳо патент гирифта метавонанд? Шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд метавонанд аз соати 8:00 яъне субҳ то 8 бегоҳ дар маркази муҳоҷирати Москва барои дастрас намудани патент муроҷиат намоянд. Дар ин бора хадамоти матбуоти Сараёсати Вазорати Корҳои Дохилии Федератсияи Россия хабар додагӣ. Кормандони муассиса ҳуҷҷатҳоро ҳар рӯз бидуни танаффуси нисфирӯзӣ истироҳат ва таътил қабул мекунанд. Яъне шахсиятҳое ки дар ҳамунҷа кору фаъолият мекунанд дар муассисаи муҳоҷират ҳуҷҷатҳое ки пешниҳод мешаванд аз ҷониби муҳоҷирон шаҳрвандони хориҷӣ ҳар рӯз бе рӯзи истироҳатӣ қабул карда мешаванд. Яъне ки шумо саҳар мерен, абед мерен ё ки пас аз абед мерен, ҳамарӯза ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд ва истироҳат надорад. ғайр аз ин барои роҳати шаҳрвандони хориҷӣ суръат бахшидани хизматрасонӣ, пешгирӣ аз навбат ва нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ дар назди марказ равзанаҳои иловагӣ кушода шуданд. Вазорати Корҳои Дохилӣ қайд кард ки чунин чораҳо бинобар афзоиши шумораи муҳоҷирон ки мехоҳанд ҳуҷҷат супоранд андешида шуданд. Нигаронии шаҳрвандони хориҷӣ бо ба итмом расидани қонуни президенти Федератсияи Россия Владимир Путин ки муҳлати будубоши муваққатӣ ё иқомати доимиро дар Федератсияи Русия то 15 июн тамдид кардааст ба амал омадааст. Таҳдиди депортатсия издиҳои муҳоҷиронро аз аввали моҳи май маҷбур кард ки пушти дарҳои маркази муҳоҷират пур шаванд. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷе муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Яъне тағйирот барои кор ва фаъолият кардани марказҳои муҳоҷиратӣ дар Федератсияи Россия барои ин мебошад ки пас аз фармони президенти Федератсияи Россия барои будубоши муваққатӣ ё иқомати доимиро дар Федератсияи Россия қонунӣ пешниҳод кардан ва то 15 июн муҳлат додагӣ буд президенти Россия барои муқаррар ва муайян намудани ҳуҷҷатҳои лозимаи муҳоҷирони меҳнатӣ. То 15 июн агар ки пешниҳод намекуна касе ва ғайри қонунӣ қарор дорад дар Россия, депортатсияшон мекунанд. Ба ҳамин хотир ин муассисаҳо и корхонаҳои муҳоҷиратӣ ҳамарӯза кору фаъолияти худшонро пеш бурдаистанд ва бе рӯзи истироҳатӣ шаҳрвандои хориҷиро қабул карда истоданд. қаблан муовини вазири корҳои дохилии Федератсияи Россия Александр аз намояндагони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дархост карда буд ки ба муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар қаламрави Федератсияи Россия корҳои таблиғотӣ баранд. Ба гуфтаи ӯ ин барои пешгирӣ аз ихроҷи онҳо зарур мебошад. Тамошобинони азиз, як камтар ахбороти нав оиди марказҳои муҳоҷират дар Федератсияи Россия буд. Мо пешниҳоди шумо гардонидем ва агар ягон ахборотҳои нав шид, мо ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. Акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. гӯш кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. Рустам Қобилов нависаст: салом Сорбон. Табрик бародар, иди Рамазон муборак бошад. Ман Рустам дар шаҳри Сургуд. Ба ҳамаи мусалмонони рӯи дунё иди Рамазон муборак бошад. Пешакӣ раҳмат Сорбон, овозат хаста нагардад.
ҳазор раҳмати калом бародар, ҳамаи шумодам иди рамазон муборак боша як бори дигар. Ҳама чи тиве нависай. Салом алейкум ака, доруво фоида мекунанд ё ки не, Аллоҳ медона. Бале бародари азиз, ира худованд медона. Бигзор ҳар касе ки дору муроҷиат мекунад аз амун ширкатҳое ки мо рекламашон мекунем, худованд фоидашон кунад ва шифо биёбанд. Мадади Сино нависай. Салом бародар, ба Узбекистон мешава Москва рафта. бале мешаванд. Шарифзода навистай. Салом алейкум акай Сормон. Чанд бор нависам, ҷавоб надодӣ. Илтимос ҷавоб де. Истанбул, Россия кай кушода мешава? Агар кушода шавад, мешад Россия рафта. Дар ҳоле ки кушода шава, албатта. Лекин аз сабабе ки беморӣ дар чандин моҳҳои охир дар баъзе давлатҳо зиёдтар шуд, ба ҳамин хотир Федератсияи Россия парвозҳои худша қатъ гардонид ба Истанбул ва Танзания то 15 июна. 15 июнда агар ки мақсад ҳамун беморӣ камтар шава, мисол аз ҷониби Россия агар пешниҳод шава ё аз ҷониби Истанбул пешниҳод шава, мумкин ки кушода шава ва дар иҷа вобастагӣ аз бемория на танҳо дар дохили Россияро мо дар назар дорем, балки дар тамоми ҳамин давлатҳои рӯи дунё агар ки ба чашм камтар бираса, камтар шава, мумкин боз парвозҳошона бо чандин давлатҳои дигар кушода бигардонанд. Фарид Тиҷей нависай. Салом алейкум ака, меган Россия яксола шидай, ростай брат ҷавоб де. Чиш яксола шидай бародар, ман нафаҳмидам гапитро. Саволта нафаҳмидам. Собирова нависай. Фақат бачаҳоро мехонед, барои чӣ комменти моро намехонед? Фақат менависам, ответ наметен. Ман гуфта будам аз Россия ба Ош Тоҷикистон равем. Мешавад қирғизо ғам наметиҳам, бемалол рафта метонем, илтимос ҷавоб тен ака. Мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи комментарияҳоро бихонем ва ҷавоб бигардонем. Тақрибан 10 рӯз пеш буд, ба фикрам ё ки як ҳафта пеш буд, ман як видео карда будам, ҳамун чен 10 рӯз пеша дар назар дорам. Дар ҳамун вақт ман гуфта будам ки через Ош билет нагирен, яъне ба Қирғизистон, Тоҷикистон наёен, чунки ҳамун чени муноқиша сар зада буд, камтар нофаҳмиҳо байни шаҳрвандои тоҷик ва қирғиз буд. Вале айни ҳол фикр мекунам ки хуб шидагиай, чунки чандин бародарои дигар через Қирғизистон аллакай омадан ба ҷумҳурии Тоҷикистон, пас аз ҳамун муноқишае ки сар зада буд. Нусратулло нависай. Салом алейкум ака, ҳамин патенти айбайн мебаранд чи? Не, айбайн намебаранд мутаассифона. Ғоиб Назаров нависай. Салом алейкум акай Сорбон, 4 бора менависам, ҷавоб наметен. Ман аз аэропорт страховка нагирам, мешава мара дубор уколи ваксинара зад, баъд сертификат дод. Мада ҳамун сертификат қатъи хона рафта метавонам, боз ҳамун сертификат қатъи Москва обратно рафта метавонам, ҷавобша интизорум ака. Ба фикрам ки сертификат не паспорт дастрас мекунӣ дар ҳолати ваксина гузарондан ва агар ки 3 бор ваксина бигзаронӣ, баъдан ҳамун ҳуҷҷатата пешниҳод мекунанд ва ба тариқи ҳуҷҷат аллакай озод рафта метавонӣ дига, яъне бе тест споридан. Ва дар ҳолате ки ту страховкара дар иҷа мисол овардагӣ ки нагирам мешава, мисол вақти страховка мегирӣ ту дар ҳамун давлате ки қарор дорӣ ва аз ҷое ки страховка гирифтагӣ, ӯ ба фоидаи тай, чунки ягон ҳодисае мешава, ягон бемор мешай, аз ҳисоби ҳамун страховка мисол тра ба беморхона мебаранд ё ки табобат мекунанд. Страховка гирифтан ҳатмие дар ҳар ҷое ки қарор дошта бошӣ ва ба ҳар ҷое ки рафтан бихоҳӣ. Агар Раҳмоналӣ нависай. Салом алейк акай Сорбон, ҷавоб диҳед зарур аст. Зани ман дар Россия мебошад. Ман мехоҳам фарзандонамро ба Россия барам. Аз зани ман давернис дар кор мешава, пешакӣ раҳмат. Агар дар ҳолате ки фарзандои ту документална мат одиночка гузарондагӣ бошанд, албатта дар ин ҳолат давернисти модар лозим мешавад. Лекин агар ҳамин ҳуҷҷатгузориҳоро кардагӣ набошаву ба номи худат боша фарзандҳо, лозим нест давернис аз ҳамсари худат. Исмоил Раҷабов нависад. Салом алейк сози ака, агар дар як шаҳри Россия бошӣ, як шаҳри дигар равӣ, патента продлит карда мешава, мисол Питер ба Москва равӣ мешава. Бародари азиз, вақте ки ту дар як шаҳри Россия қарор дорӣ, мисол дар Питер қарор дорӣ ва патент дорӣ, кору фаъолият мекунӣ ва мехоҳӣ ки ба Москва равӣ ва дар ҳолате ки ту ба Москва ворид мешай, дар уҷа кору фаъолият карда наметавонӣ ба патенте ки дар Питер ӯра тахт кардагӣ, яъне ҳуҷҷатгузорӣ кардагӣ. Дар ҳоле ки ту агар кор ва фаъолият накунӣ, аз як ҷо ба як ҷои дига сафар кунӣ, дар ин ҳолат ягон монеагӣ намешава. Мисол метавонӣ ки ту Питер ба Москва برای کار و فعالیت که نکنی تا مدت 7 شبانه روز به پروپیسکا هم حتی گشت و گذار کرده میتونی. و بسیاری از همه شهروندای تاجیک یا بسیاری از مهاجرا هستند که مثال یک کار میکنن، وقتی که از یک جا به یک جا به شهر روسیه سفر میکنن،
7 шабона рӯз мумкин аст. Ҳатто дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ҳамин хелае ки мисол ай кулоб агар душанбе биёӣ 7 шабона рӯз ту ҳақ ва ҳуқуқ дорӣ ки бе прописка гашту гузор кунӣ. Дар Россия ҳам ҳамин хелае ки агар та аз як ҷо ба як ҷои дигар сафар мекунӣ 7 шабона рӯз ҳақ дорӣ гашту гузор кунӣ бе прописка. ва дар ҳолате ки зиёда аз 7 шабона рӯз яке аз шумо агар қарор дошта бошед, агар ки дастгиртон кардан мешава дигар роҳҳоро истифода баред. Мисол мегӯем ки ман нав омадагиам, дар инҷа нав омадагим як рӯз ду рӯз шидагӣ, ин ҳолатҳош ҳам мумкин аст шиданаш ки шуморо ғам натиҳанд ба ҳамин сабабҳо барои дар дигар шаҳр гашту гузор кардантон. ҷон нависта: салом алейкум брат, гуфтен касони ҳуқуқҳои Россияро вайрон кардагӣ наметавонад гирифта гражданствои Россияро. Албатта ман дар видеои пештарам гуфтам ки ҳар касе ки ҷиноят содир кардагӣ дар дохили Россия вай шаҳрвандии Россияро гирифта наметавонад. ин ҷиноят содир кардан яке асосҳое ки шаҳрванди хориҷӣ наметавонад шаҳрванди Россияро дастрас кунад. муҳаммад нависта: якай сорбон меган аз Тоҷикистон Беларусия мепари, ба Беларусия самолёт хати Москва дуромада мешавад. Ростай? Рост нест бародар. қонунӣ ба назар бигирем, агар мумкин нест ай Беларусия ба Москва рафтан ё ки ба ягон шаҳри дигари Россия рафтан, лекин ҳастанд одамҳое ки ҳастанд миёнаравҳое ки ёрдам карда ҳамун нафарое ки ба Беларусия мехоҳанд вориди Россия бигарданд мегзаронаншон. Мисол билетшон мегиранд, аз аэропорт ягон кас меояд мегирашон, мебарашон, лекин қонунӣ бигирӣ агар мумкин нест, чунки Беларусия аз моҳи анамин охирои март буд маҳдудиятҳои нав ворид кардагӣ буда давлати худаш аз сабаби зиёд шидани беморӣ дар кишвар ё ки зиёд нашава боз ҳам аз уда ва иҷоза додагӣ набуд шаҳрвандои хориҷиро вориди Беларусия шидан ва ба воситаи Беларусия ба дигар давлат сафар карданшон. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволҳои дигар дошта бошед дар комментария саволотонро пешниҳод кунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.